ман тараққиёти забони адабии имрӯзаи тоҷикро бе фаъолияти айнӣ, бе меҳнати шабонарӯзии вай дар он рӯзҳо тасаввур карда ба фикрам ғунҷонда наметавонам. пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон борҳо таъкид доштанд, ки барои таҳкиму эҳёи фарҳанги миллӣ пеш аз ҳама пояҳои забони тоҷикиро мустаҳкам намудан зарур аст ва барҳақ мефармоянд: ба шарофати истиқлолият мо ғояи худшиносии миллӣ, андешаи миллиро ба сатҳи сиёсати давлатӣ баровардем. забони миллӣ забони давлатӣ эълон шуд, аммо пояи ин ҳамаро дар осори безаволи худ устод Айнӣ гузошта буданд. бешубҳа дар даврони истиқлолият андешаву афкори забоншиносӣ ва осори публитсистии устод Айнӣ рӯҳияи тозае пайдо кард, зеро маҳз сарвари давлат ба хидматҳои арзишманди ӯ дар роҳи эҳёи фарҳангу адабиёт ва хоса забони тоҷикӣ баҳои сазовор додаанд ва ба унвони олии қаҳрамони Тоҷикистон қадршиносӣ карданд. барҳақ дар ибтидои асри бистум, вақте ки марҳилаи сарнавиштсози миллати тоҷик буду бадхоҳони миллат бо ҳар баҳона ҳастии миллатеро бо номи тоҷик инкор кардан мехостанд, устод Айнӣ ба мубориза ва ҳимояи он баромаданд. нависанда ва мутарҷими маъруф Раҳим Ҳошим он рӯзҳои сахтро ба хотир оварда ба навиштани ёддоштҳояш мепардозад ва ҳамин тавр он дар шакли китоби алоҳидаи соли 1971 бо номи сухан аз устодон ва дӯстон ба таб мерасад, ки дар он чеҳраҳои эҷодии устод Айнӣ, Абулқосим Лоҳутӣ, Аҳмад Ҳамдӣ, Пайрав Сулаймонӣ, Ҳабиб Юсуфӣ, Абдусалом Деҳотӣ ва дигаронро таҷассум сохтааст. яке аз асарҳои дӯстдоштаи ман ин асари сухани устодон ва дӯстони Раҳим Ҳошимӣ аст, ки ин дар бораи фаъолият ва ҳаёти устод Сададдин Айниро дар бар мегирад. ин китоб аз се қисм иборат мебошад. дар қисми аввал мактаби устод ва қисми дуюм бошад ёде аз рӯзгорони устод ва дӯстон, қисмати сеюм бошад андешаҳои дар гузаргоҳи назм мебошад. дар ин асар Раҳим Ҳошимӣ, ки ягона шогирд ва дӯсти устод Сададдин Айнӣ буд, оид ба фаъолият ва лаҳзаҳои ширинтарини устод Сададдин Айниро дарҷ намудааст. бояд гуфт, ки нависанда Раҳим Ҳошим яке аз шогирдони фозил ва пайравони комили устод Айнӣ буд ва дар робита бо ин китоб қайд менамояд, ки ибтидои соли 1929 раёсати маориф ва нашриёти давлатии Тоҷикистон бо назардошти ниёзи мардум ба луғати руси тоҷикӣ ва тартиб додани он дар Самарқанд гурӯҳеро зери роҳбарии устод Айнӣ мувассаф кард ва ифтихори иштирок дар ин ҳайат ба худи вай низ муяссар омада буд. ба қавли ӯ ин луғат ҳамоно пас аз чоп шудан ҷавонмарг гардид ва дар ҳаққаш маломатҳои зиёде карда шуд. аз ҷиҳати ёфта мондани калимаҳои муодил, калимаҳои муродифи тоҷикӣ, аввалин маротиба ба кор даровардани баъзе истилоҳҳо, истеъмоли баъзе шаклҳои дар он вақт ҳанӯз кам истеъмолу номаълуми грамматикӣ дар он луғат хеле кор карда шуда буд, ки ин асосан дар натиҷаи иштироки бевоситаи Айнӣ ва меҳнати хеле дилсӯзонаи вай муяссар гардида буд. Раҳим Ҳошим дар китоби сухан аз устодон ва дӯстон ин лаҳзаҳои фаъолияти устод Айниро дар таҳияву тадвини луғати мазкур тасвири басо ҷолиб намуда, дар баробари луғатдонӣ ва луғатшиносӣ ба муносибат ва масъулиятшиносии баланди устод Айнӣ дар фарҳангнигорӣ баҳои сазовор додааст. лаҳзаи ҷолибтарини ин асар он лаҳза мебошад, ки Али Исмоилхон ягона дӯсти устод Сададдин Айнӣ буд ва вақте ки ба утоқи Сададдин Айнӣ касе нопурсида медаромад, ӯ ғазабгин мешуд. утоқи Сададдин Айнӣ ҳамеша дар шкафи наздимизии он блучкаи фарансавӣ ба истилоҳ батон ва мавиз буд. вақте ки устод Сададдин Айнӣ ба кор дер меомад, Али Исмоилхон ҳама он чизҳое ки дар шкафи зермизи устод Айнӣ буд ба ҳамаи коргарон тақсим мекард ва устод Сададдин Айнӣ вақте меомад ин ҳодисаро медид, вай бе ягон шубҳа пай мебурд, ки ин корро Али Исмоилхон кардааст. Раҳим Ҳошим таъкид бар он медорад, ки дар аснои кор дар болои ин луғат ба вуқуфи Айнӣ ба сарвати хеле бузурги забони адабӣ ва халқии тоҷик, ба дониши вай,
ба нозукиҳои забони мо ба диққати вай дар ҷустуҷӯ ва истеъмоли калимаҳои ҷудогона на фақат ба луғатдонӣ, балки ба луғатшиносии вай, ба хурдагириҳои вай дар ҷумлабандиҳо, ба эҳтиёткории вай дар истеъмоли калимаҳои нави номаълум, ба ғамхорӣ ва дилсӯзии вай ба забони адабии мо, ба масъулият ҳис кардани вай дар аснои навиштани ин ё он калима, ба сахтгирӣ ва интизомдӯстии вай боварии тазаллулнопазире ҳосил кардам. Раҳим Ҳошим ҳамчунин ёдовар мешавад: устод Айнӣ ҳангоми тартиб додани калимаҳои ҷудогонаи луғат ҳарчанд ҳофизаи хеле хубе дошт ва луғати бисёреро бо тамоми ҷузъиёташ аз ёд медонист, вале бесанҷиш, бедидани луғат, бе он ки тарафҳои гуногуни он калимаро якбори дигар тафтиш ва мулоҳиза кунад, ба навишта шудани он рухсат намедод. сахтиҳои зиндагӣ шахсро қавитар мекунад. гарчи моро ин замон бо дидаи тар мекунад. сабр кардан мушкил аст, аммо бибояд сабр кард. ҳар киро сабр кард, зиндагии худ мунаввар мекунад. маҳз сахттарин лаҳзаҳо боис мегардад ки баландтарин қуллаҳои ҳаётро тай намоем. раҳим ҳошимӣ дар ин асари худ аз сахттарин, дарноктарин лаҳзаҳои ҳаёти устод Садриддин Айнӣ баҳри комёб намудани насли оянда инъикос намудааст. ҳамин гуна асари мазкур ба хонандагонаш чеҳраҳои намоёни адабиёти даврро инъикос намуда, онҳоро ҳушдор медиҳад ки дар омӯзиши адабиёт ва илмҳои дақиқ собитқадам бошанд, аз таҷрибаи рӯзгори онҳо баҳравар шаванд ва ба ҳамин тариқ тавонанд ки барои худ ва фардои кишвари худ зиндагии ободу шоистаеро фароҳам оваранд. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз зилхоҳ китобхонаҳои кишвар дастрас намоед.